Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошен ва худованд кунад ки ҳамеша тансиҳати хонаобод бошен. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунам. Касе ки мехоҳад канали моро дастгирӣ кунад, силкаи сарпарасти мо Пари-матч дар комментария закрепит кардагиай, ҳамун силка бидроен, регистратсия кунен ва и як дастгирии хуб ай тарафи шумо барои ман мешавад. Ҳама каса бидроен, регистратсия кунен. мавзӯи асосии мо оиди арзон шудани нархи билетҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Чихеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, рӯз аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия парвозҳо зиёд шудааанд ва то ҳадди имкон нархи билет ҳам арзон шудааст. Ва сар карда аз вилояти Суғд, яъне шаҳри Хуҷанд, нархи билетҳо арзон карда шуданд. ҳар як шахсияте ки дар Хуҷанд қарор дорад метавонад ки ба фурудгоҳ сафар кунад, ба фурудгоҳ бирава ва аз наздик ҳамсуҳбат бишавад, бифаҳма нархи билет то чӣ андоза арзон шудагиай. яъне ки нархи билет аз вилояти Суғд ба Федератсияи Россия 4800 сомона дар бар мегирад. оли бисёри нафарҳо бо менависонанд ки 4800 сомонам қиматай, вале аз вақтҳои пештар дида и хеле арзонай ва умед ба ӯ дорем ки рӯз ба рӯз боз аз идам арзонтар мешавад. мақсади гап ки аз вилояти Суғд нархи билет ба Федератсияи Россия шаҳри Москва 4800 сомона дар бар мегирад ва ба дигар шаҳрҳои Федератсияи Россия боша 3800 сомона дар бар мегирад. нархи билет аз Тоҷикистон ба Россия Москва 4800 сомон ва дигар шаҳрҳои Россия 3800 сомон. ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки Юсуфҷон Маюсупов, сухангӯи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд, дар суҳбат гуфт, шумори парвози ҳавопаймоӣ бо шаҳрҳои Русияро шарҳ дод. ӯ гуфт, ҳамарӯза то 5 парвози ҳавопаймоӣ ба шаҳрҳои Русия ба нақша гирифта шудааст ва дар як ҳафта 45 адад парвоз аз Хуҷанд ба Федератсияи Россия муқаррар кардагианд. ин буд маълумот оиди нархунавои билет аз Тоҷикистон ба Россия ва мегзарем ба қисми нархунавои билетҳо аз Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. мо дар як видеомон чанд рӯз пеш қайд кардем ки аз Федератсияи Россия низ билетҳо арзон шудагианд. махсус аз фурудгоҳе ки дар Калуга қарор дорад, нархи билет 5287 рубла дар бар мегирад ва аз фурудгоҳи Жуковский Домодед ва боша нархи билетҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз 13000 рубл сар мешаванд то 15-17 рубл. ва ногуфта намона нархи билет чӣ қадаре ки боша, ғайр аз ин шумо ҳамун тесте ки меспорен 2750 рубли дига пардохт мекунен барои дастрас кардани тести хитон. тамошобинони азиз, умед дорам ки хуб фаҳмиден аз фаҳмондагиҳои мо ва барномаро ба ҳамин ҷамъбаст мекунем. хабарҳои нави моро интизор бошед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.